Салом бачаҳо, ба хотири хонаи Аллоҳ, Рӯзи ба Саиди хотири ҷума Аллоҳе, ки муборак бародарон. ҳамаи шуморо халқ кардааст, подписатсия мекунем, обуна мешем. Ҳар касе ки мусулмон, ҳар касе ки мақсад дар ҳамин дину мазҳаб аст, ба хотири хонаи Аллоҳ дар ҳамин канал обуна шавед. Ҳар касе ки ҳамин видеоро мебинад, чӣ мусулмон бошад, агар дар ҳамин канал обуна шавад. Рӯзи Саиди ҷумаро ба якояки шумо, ба аҳли хонадонатон, аҳлу байтатон, фарзандҳо ва тамоми ёру дӯстоятон табрик мегӯем. Ин гузориши хурдатар аз шаҳри бузурги қадимаи Бухарест тавассути Румения барои шумо таҳия карда шудааст. Бародарои тоҷик дар намози ҷума дар Румения. хуб, ҳар касе ки бо мо аст ва ин азонро гӯш карданд, дуо мекунем. бигзор ҳар як бародари муҳоҷири тоҷика бо сари баланд, бо дасти пур аз пулу пайса ба ватан баргардонад. дар ин ҷо дохили яке аз масҷидҳое ки дар гӯшаи Бухарест ҷойгир аст, барои шумо боз навор гирифтем аз сақфту поёни масҷидро. Ин масҷиди арабҳо мебошад. Арабҳо инро сохтаанд барои мардуми мусалмон, ки дар ҳамин ҷо омада ибодат кунанд. Хуб бародарон, ана намоз тамом шуд. Мардумам рафтестиянд. Подписаться к нему. Хаунак на нашего ки бизани шабги подписаться к нему. Хуб бародарон, то ҷумаи оянда. Амони худо. Подписаться к нему. Қасам шумо бутам, касе ки мусулмон аст подписаться кна. Амира мебина касе ки мусулмон аст подписаться кна. Касе ки мусулмон нест хаб гзара бра. мо барои шумо дар охир якчанде аз масҷидҳои беҳтарини рӯи дунёро, ки дар топ-10 қарор доранд, барои шумо дар охир гирд овардаем ва шумо метавонед муфассал дар ин ҷо тамошо кунед. Ин масҷид дар Татаристони Русия аст. Бениҳоят зебо, дар ҷойи 9 қарор дорад ва дигар масҷидҳо аз рӯи дунё дар шаҳрҳои гуногуни рӯи дунё қарор доранд. Ин ҳам дар яке аз шаҳрҳои Русия, Татаристон мавқеъ аст. Ин масҷид бошад дар Туркия ҷойгир аст. ва ончуноне ки шумо мебинед, масҷидҳо бисёр дар як шакли зебо ва бисёр хуб, диққатҷалбкунанда оро дода шудаанд. Хонаҳои Аллоҳ мақсад бисёр зебо дар ин аксҳо ҳам бисёр зебо уфтодаанд. хуб, ана ин дар яке аз шаҳрҳои Аврупо қарор дорад. Бисёр масҷиди ана қадима аст. Шумо ончуноне ки мебинед ва ина дар шаҳрҳои Италия, Франсия, аз ҳамаи он ҷоҳо ҷамъ овардаем. Хуб, саломат бошед. ва аз ҳама масҷиди зеботарин дар рӯи дунё, ки дар ҷойи якум қарор дорад, дар Саудовская Арабия, дар Макка, ин хонаи Аллоҳ мавқеъ аст, ки масҷиди рақам 1 дар рӯи дунё аст. хуб, ба канал обуна мешавем то видеоҳои оянда. Аллоҳ чӣ шуморо нигаҳбон бошад. дар паноҳи Аллоҳ бошед. саломат бошед.